دوستان عزیز سلام علیکم. روزی همگیتون بخیر باشد. امروز یعنی که 29 پگاه 30 یعنی که 2 روز پس اکسیای ما تمام میشود. اکسیای تلفن ردمی یعنی که تا آخر ماه سپتامبر گفته بودیم چیکار که خبر داره. ردمی 12 уже پگاه бега ҳуҷал ка багоҳ ки магазин маҳкам кардем рӯзи сешанбе нархи телефон бошад дар магазини мо қимат мешава. ҳозираша успехкин харидорӣ кунед. Redmi 12 ҳаст ҷада. Redmi 12 256 ҳам аксия дорад ва дӯстон нуқта намояд ки Note 13 мала ки аксия доданд, яъни ёгин чиқи кам мондааст. 14000 рубла буд, 15000 рубл буд ва 256 нархош ҳамаш дар Telegram канал ҳаста. метавонед ки ӯз дуромада бинед. Telegram канал дар рӯи экран ҳаст албатта. ва дигар моделҳои Samsung-ро маҷи ёфтан то мумкин аст ки Samsung-о нархошон бошад сар мешавад ай 10000 рубл ва ҳамин хеле далши рафтан мегирад. 10000, 12500, 14000 рубл, 15000 рубл, 26500 аз 35 буд, аз 55, 32500 ва иҷо бошад Realme S61 10500 рубл. бо иҷо телефони ҳаст Redmi A3 ҳастай 7500 рубл, Itel A70 8990 рубл. телефонои буҷетни тараф дастан телефонои Tecno Spark Go ҳастанд. телефони Tecno Spark Go 8000 рубл ҳаста, 64 дига намонад бордори азиз. ин иҷо 9000 рубл телефони Tecno Spark Go 1 нав буромада чиқа мебинед. дизайнш ба iPhone 16 не ба iPhone 15 ра монанда, барои ки дизайнш бошад камераш ҳамин хелай ва қисмати боло бошад телефонои игровой ҳастанд. иҷо чиқа мебинед Zero C, X9B, Note 40 Pro, Note 40 Pro Plus ва Tecnopower 6. дӯстон азиз нархои ҳамаи телефонҳо албатта дар Telegram канали Realphone Moskva ёфтан то мумкин аст. Telegram канал Realphone Moskva менависед. худохоҳад мебурад шумо ва имрӯз бошад рӯзи 29, яъне ки имрӯз охирин рӯзи аксияи наушники бесплатна. наушникҳои бесплатна теда ягонта наушники бесплатна бошад. имҷа 50 дона бо тамом шид. бина бо провардисем. наушники бесплатна чиқа соҳиб шудан то мумкин аст. дар Telegram ва YouTube канали магазин обуна шуда мемонем ва дар 10 та ҷуратон ҳамин видеое ки дар бораи наушники бесплатна гуфта видео карда будем ҳамонро мегиред равон мекунед. худо хоҳад соҳиби наушники бесплатна шудан то мумкин аст. ҷа кайна акам омадан. ассалому алайкум. ҳам падилса кардаги ҳамин падилса кардаги ня ҳама чизош ҷобаҷо кардаги будааст. якам бошад оз худо хоҳад наушник шуна мегирам мерам телефон ҳаминҷа гирифта. ин акам марҳамат наушники бесплатна. бардори азиз агар хабар надошта бошед марҳамат аксия наушники бесплатна. ин наушник бошад дар магазин худаш фурӯш нишхай мебинед. 1500 рубл мефурӯшем ҷада. наушник заправка мом хай мом ягон та фурӯшем охи. ягон наушник заправка наушники бесплатна ҳам ҳаста. наушник иҷа фурӯшам ҳаста. касое ки агар подписа кардан нафурӯшам марҳамат наушника платни хади харидорӣ кунад. хоб дӯстон азиз на ко марҳамат. YouTube да подписа кунед, Telegram да обуна шавед, соҳиби наушник шудан то мумкин аст. ин тараф дошта бардори азиз аксессуарро бошанд. чиқар ки мебинед чи хос стекло наушник соат кашлок автоколонка ва дигар чизо дар ин магазин ҳаста ки имрӯз рӯзи якшанбе магазин бошад аз соати 9 саат то соати 10 шаба кор мекунад. адресои мо бошад шаҳри Москва, метро Бутырский, чорумвахт, торговый центр Зелёни. бемол омада харидорӣ кардан то мумкин аст. авиакассирам албатта имрӯз кор мекунад. авиакассир бояд рӯзи якшанбе даҳм бигирад. авиакассир ба хадмати дагӣ нест. вақте ки телефон дар гӯшаш фақат клиентҳоро ҷавоб доштад. телефон авиакассир билет нависонда билетҳо ба нархи дастрас навистантон мумкин. рақамҳо барои муроҷиат 025 371 0388. ҳамин рақамда муроҷиат мекунед ва албатта шумо дар авиакассир ҷавоб метиҳад. билетҳоро метавонед ки бемол харидорӣ кунед ба дили пур. ина марҳамат 025 371 0388.